салому дуруд ба мухлисони бошгоҳи Барселона. Якчанд ҳафта аст ки номи Адама Траореро дар атрофи Барселона мегиранд ва гузариши ӯ ба сафи каталониё хеле наздик аст. муҳофизатгари Челси Сезар Аспиликуэта оиди гузаришаш ба Барселона бо мувофиқа расид ва тобистон ҳамчун агенти озод ба Барселона гузариш мекунад. намояндагони Алваро Марата дар шаҳри Милан қарор доранд ва дар соатҳои наздик бояд ба Барселона барои музокирот парвоз намоянд. ҳамлагари собиқи Барселона Лионел Месси бо хоҳиши хавӣ ба Барселона баргашт. ҳама ин хабарҳоро дар видеои имрӯза бароятон пурра шаҳр медиҳем. аз шумо бародарон лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо баъз рӯшнед мо бошад сар мекунем. дӯстон, футболи дастаи камтар ба танаффус меравад, аммо бозиҳои тимҳои мунтахаб моро зиқ намемонанд. Египет бо сарварии Салаҳ кӯшиш мекунад тими Кодивуарро шикаст бидиҳанд. тими Бразилия дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 ба меҳмонии Эквадор меравад. а дар бозии муҳими худ Чили бо Видал ва Санчес кӯшиш мекунанд Аргентинаро мағлуб созанд. оё аргентиниҳо метавонанд бе Месси ягон хол ба даст оранд? тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди BARSATG. ҳамаи маълумотот дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳамлагари дастаи Вулверхэмптон Адама Траореро чанд ҳафта аст ки хабари гузаришашро ба Барселона медиҳанд. Барселона дарк мекунад ки барои иваз кардани Дембеле ба ҳамлагари чолоку босуръат ниёз дорад ва Адама Траоре низ аз гузариш ба Барселона хеле шод хоҳад шуд. агенти Адама Жорже Мендеш ба ӯ пешниҳоди гузариш ба Барселонаро кардааст, зеро Траоре ба тамоми талаботи Барса ҷавобгӯ мебошад. Адама пурра шаҳрванди байналмилалӣ маҳсуб мешавад. хатмкардаи мактаби Барселона аст ва бошгоҳро аз дарун мешиносаду аз ҳама нозукиҳои даста бохабар аст. илова бар ин, бартарии Адама Траоре барои Барселона дар он аст ки ӯ ягона ҳамлагаре аст ки дар бозори трансферӣ нархи муносиб дорад. ҳангоми истироҳати зимистона Траоре барои ҷашн гирифтани соли нав ба Барселона омада буд ва бо ӯ аз ҷониби бошгоҳ чанд мулоқот барпо намуданд. Траоре дақиқ иброз намудааст ки барояш баргаштан ба Барселона дар мадди аввал қарор дорад, новобаста аз он ки аз ҷониби Тоттенхем барояш шартномаи бисёр хуб пешниҳод гардидааст. мувофиқи хабарҳои охир Барселона бо муҳофизатгари Челси Сезар Аспиликуэта ба оиди гузаришаш созиш карданд. манбаи хабар кафолат медиҳад ки аллакай Аспиликуэта бо Барселона қарордоди пешакӣ доранд ва тобистон ҳамчун агенти озод бо Барса шартномаи 3 сола мебандад ва дар сурати зарурӣ метавонад боз як соли дигар шартномаро дарозтар намоянд. пештар хабар медоданд ки муҳофизатгар бо Челси оиди шартномаи наваш ба як қарор омада наметавонад, зеро Сезар аз Челси талаб намудааст ки шартномаи 2 сола бо имконияти як соли дигар илова кардан бо ӯ банданд, вале Челси бо ӯ фақат шартномаи 1 сола пешниҳод кардааст бо банди 1 соли дигар давом додан ҳангоми зарур шудан. Аспиликуэта аз соли 2012 инҷониб дар дастаи Челси баромад мекунад ва дар ин муддат 2 маротиба қаҳрамони Англия, қаҳрамони Лигаи Аврупо, барандаи медали тиллои Лигаи Чемпионҳо, барандаи ҷоми Англия, ҷоми Лигаи Англия ва суперҷоми Аврупо гардидааст. дар мавсими имсола муҳофизатгари 32 сола дар 27 бозии Челси иштирок намуда 3 партофти головар анҷом додааст. намояндагони Алваро Марата айни замон дар шаҳри Милан қарор доранд ва интизори анҷоми музокиротҳои Ювентус ва Фиорентина оиди гузариши Душан Влахович ба дастаи Ювентус ҳастанд. Ювентус ба наздикӣ расман пешниҳоди трансфери Душан Влаховичро ба Фиорентина равон мекунанд ва дар сурати амалӣ гаштани ин трансфер Алваро Марата бори дигар варианти гузариш ба Барселона мегардад. худи Марата чандин муддат аст ки орзуи ба Барса гузаштанро дорад. манбаҳо дар Турин боварӣ доранд ки дар сурати омадани Влахович ба Ювентус ҳамин зимистон Марата ба Барселона мегузарад ва ҳеҷ кас дар бошгоҳ монеи ӯ намегардад. аллакай гуфтанд ки масъалаи омадани Влахович ҳал шудааст ва дар ивазаш Фиорентина Артур Кабларро мегирад ва Ювентус пешниҳоди Барселонаро барои гузариши Алваро Марата интизор мешавад. Алваро ба агенташ ҳушдор додааст ки бо кадом роҳе набошад гузариши ӯро ба Барса амалӣ намояд. агар Марата ба Барселона ояд, баъди Берн Шустер ва Микел Солер ӯ сеюмин футболбоз дар таърих мешавад ки ҳам дар Барселона, ҳам дар Реал Мадрид ва ҳам дар Атлетико Мадрид бозӣ кардааст.
собиқ легендаи Барселона Лионел Месси баъди бозӣ бо Ремс ки дар он як партофти головара анҷом дод, бо хоҳиши хави ба Барселона баргаштааст. Рӯзноманигор Хелена Кондис эъдо муайян намудааст ки дар яке аз тарабхонаҳои Барселона Месси бо хави ва Серхио Бускетс хӯроки шом хӯрданд ва байни худ суҳбат намуданд. Дар аввал гумон карданд ки хави ӯро барои розӣ кардан барои баргаштан ба Барселона даъват кардааст. Баъдан маълум гардид ки онҳо кайҳо боз нақша доштанд ки ба хотири зодрӯзи хави Мессиро ба Барселона даъват намуда як ҷоя онро ҷашн мегиранд. Ба ғайр аз Серхио Бускетс, Жорди Алба низ дар ҷамъомади онҳо ҳузур дошт. Муносибатҳои хави бо Лионел Месси солҳост ки хеле наздиканд. Месси яке аз аввалинҳо шуда хавиро ба ҳайси сармураббии Барселона таъин шуданаш табрику таҳният гуфтааст. Месси бо Серхио Бускетс низ хеле муносибати хуб дорад ва ӯ бештар аз оне ки дигарон фикр мекунанд ба Барселона парвоз мекунад ва то ҳол шаҳри Барселонаро бо бошгоҳ дӯст медорад, новобаста аз оне ки Барсаро тарк намудааст. доири суҳбати онҳо бо хави ягон хабари дақиқ нест ва мо ҳоло гуфтан наметавонем ки оё хави барои баргаштани ӯ мусоидат мекунад ё ин ки не. Шумо чӣ дӯстон, мехоҳед ки Месси тобистон ба Барселона баргардад? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТЖ-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.